бинандаҳои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, ки тартибот, қонунгузорӣ ва тартиби будубош дар Федератсияи Россияро вайрон накунед. Фикр накунед, ки бо омода кардани регистратсияи қалбакӣ, бо омода кардани патенти қалбакӣ шумо системаро фиреб кардед. Шумо худатонро фиреб мекунед. дер ё зуд ин фиреби шумо рӯи об мебурояд ва проблема боз ҳам зиёдтар мешавад. дар ҳамон як видеои худ ман қайд карда будам, ки ҳоло мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ дар Россия дар сурати пайдо кардани ҳуҷҷатҳои қалбакӣ дарҳол делаи ҷиноятӣ мекушоянд ва делаи ҷиноятӣ доштани судимаст барои шаҳрванди хориҷӣ бисёр оқибатҳои калон дорад. запрети шумо метавонад ки як умра бошад ва бекор кардани ин намуд запретҳо бисёр ва бисёр мушкил ҳаст. аксарият муҳоҷирои меҳнатии мо фикр мекунад, ки баъд аз оне ки запрет ё выдворение шуд, ба ватан рафта ивази ному насаб мекунаду дубора имконияти ба Русия омаданро пайдо мекунад. Ин хатои маҳз аст. дар ҳамон биометрический паспорт, дар ҳамон загранпаспорти шумо ному насаби кӯҳнаи шумо низ оварда шудааст. баъдан на фақат бо ному насаб идентификатсия карда мешавад шаҳрванди хориҷиро, балки бо дактилоскопия, яъне отпечатки ангуштон, бо сичаткаи чашмо низ шаҳрванди хориҷиро идентификатсия кардан мумкин ҳаст. аз 22 октябри соли 2022 процедураи дактилоскопияи ҳатмӣ дар Федератсияи Россия ҷорӣ шудааст. Яъне агар пеш аз он агар аҳамият дода бошед зимни патентгирӣ, як қатор ҳуҷҷатҳоро шумо имзо мекардеду розигии худро барои гирифтани анализҳо, барои гирифтани отпечатки ангуштон медодед. ҳоло бе розигӣ низ ин корро дар Федератсияи Россия мекунанд. яъне ин ҳатмӣ шудагӣ ҳаст ва метавонанд ки дарҳол пай баранд, ки ин нафар дар запрет буду ё выдворение карда шуда буду, ивази ном карда омадааст. баъдан ҳастанд нафарони зиёде, ки на танҳо сурати паспорташонро, балки худи паспортро ба ҳамон дасти ҳамон қаллобо медиҳанд, ки онҳо ба гуфти ин нафарон пересечение границае кунанд. охир паспорт моликияти истисноии давлат ҳаст ва шаҳрванди давлат ҳуқуқ надорад, ки паспорти худро ба шахси дигар бидиҳад. ва он нафаре, ки паспорти шахси дигарро дар худ дорад, ӯ ҷинояткор ҳисоб мешавад дар назди қонун. барои ҳамин ин амалҳоро набояд кунед. аз ин амалҳо худдорӣ кунед. гузаштани границами, ба расмият даровардани патентми, ба расмият даровардани регистратсиями, ҳама инро шаҳрванд худаш бояд мустақилона ва шахсан анҷом бидиҳад. дар дигар ҳолатҳо ҳамаи ин берун аз тартиботи қонун ва ғайриқонунӣ ҳисоб карда мешавад. аксарият вақте ки ҳуҷҷатҳояшон вайрон мешаваду тартиби будубошро дар Федератсияи Россия вайрон мекунанд, фикр мекунанд, ки аз сафоратхонаи Тоҷикистон рафта маълумотномаи возвращение на родину я гиранд агар ва онҳо запрет ё выдворение зада намешавад. охир ҳамон возвращение на родину ки агар ки гиред, дар ҳамон маълумотнома ному насаби шумо навишта шудагӣ ҳаст ва зимни убур кардани граница дар аэропорт фарқ надорад ё ки дар дигар паспортни контролҳо, бо ҳамон ҳуҷҷат шумо убур мекунед, яъне Федератсияи Россияро тарк мекунед ва дар он ҷо ному насаб ки будани шумо нависта шудагӣ аст. бо ин ҳуҷҷат ҳам метавонанд ки шуморо запрет кунанд. барои ҳамин ин роҳҳои бекор кардан ё убур кардани запрет ҳисоб намешавад. ягона роҳи бекор кардани запрет ё выдворение ин ба тариқи судӣ.
муроҷиат кардан дар кор аст ва агар суд лозим шуморад ва баҳои ҳуқуқӣ ва фоидаи шумо бидиҳад, метавонад ки запрет ё выдворение шуморо пеш аз муҳлат бекор бикунад. Вагарна бояд шумо ҳамон муҳлате ки ба шумо пешбинӣ карда шудааст бояд интизор шаведу ва баъд аз гузаштани ин муҳлат баъдан омада битавонед. нафарое ки ному насабашонро иваз карда мебиёянд, дар ин ҷо дастгир мешаванд ва барои дубора убур кардани ва абход кардани ҳамин выдворение ё запрет омаданашон метавонанд ки боз 5 ё 10 соли дигар зиёдтар муҳлат бигиранд. барои ҳамин бинандаҳои азиз, бародарони азиз, ин корро накунед. бо ин роҳ шумо худатонро фиреб мекунед. ҳаракат кунед, қонунгузориро риоя кунед, ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ роҳ надиҳед, ҳуҷҷатҳои расмӣ дошта бошед, бо қаллобон ҳамкорӣ накунед, ба ҳар як таклифу ҳар як пешниҳодҳои шубҳанок бовар накунед, ақли худро кор фармонед. саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.